ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз дар Кӯлоб ду хона буд. Рафта аз наздик навор кардем. Худтон тамошо кунед. Касоне ки нав омаден, меҳмон ҳастен, хоҳишмандам обуна ва лайк шудан фаромӯш накунед. Пайгирӣ кунед хонаҳои хуб. Вақте ки мо дар равон кардан ё ки рафтем видеонавори зинда кардем, зуртон бараса метавонед ки хайрдорӣ кунед через канали мо. Бардору мо айни ҳол дар бозори Сомонӣ будем, таксида шиштем. Ана хона медонед дар кадом тараф қарор дорад айни ҳол? Хона дар кирпичзавод аст рости гап. Хулоса ки шумо рара аз аввал то охир худатон тамошо кунед. Чӣ хел раи зебо, раи озод то дари хонара. Нахе раи хубе бардорҷон. Мақсади гап аз он иборат аст ки хона дар нуқтаи биноҳоят хуб қарор дорад. Дар семинзавод аст. Семинзавод. Ана инҷози дасти чап мегардем. Мардур азиз, камтарак мошина пештарак рафт. Ана дасти рост гуфтанем азри зиёд, дасти рост мегардем. Видеоро тамошо кунед шер бачаҳо. Ҳатман наомагиҳо меҳмоно лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. Куҷа мерем? Ва аз наздиктон тамошо кунед. Бародарҷоно, хати соҳибои хона дар роҳ суҳбат карда, ана видеоро гарён кардам ки шумо то охир яъне ки бибинед ки хона дар куҷо қарор дорад. Хулоса мошин яъне ҳамун тез рафте сае ки меё ки гонка хиса боша. Бардороне ки айни ҳол дар шаҳри Москваем ки Русия дар дигар нуқтаҳо берун аз ватан қарор дорем. Шер бачаҳои Кӯлоб буда. Ана ки хитон бинен ватана. Кӯлоб бинен. Ҳавои тоза, зебо, озода рости гап ба хилм бениҳоят маъқул аст. Биёед ака қиссаро кӯтоҳ мекунем. Мақсад олӣ анами хона бардоро, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, назди кирпичзавод. Ана ду дар хона дорад дар ҳисоби коробка бардор азиз. Ҳисоби коробка дай заминиш боша 6 сотиқ замине. Дар меходи кирпичзавод. Як хона ё як калидор дига бардор азиз. Пояҳош яъне ки 60/60 рехтагай метавонед ки шумо даиҷа ошинаи димам бисозен баъд аз харидорӣ кардан. Акнун бардор азиз, и ҳозирашта мега ҳамиқа 150,000 мега. Не ки бо ҳатман муомилаш аз номи канали ман аст. Аз канали Авто ТВ дӯстони шумо ҳатман занг бизанед. Ду комната дар ҳисоби коробка, рӯйпӯш кардагӣ нест, 6 сотиқ замин дорад. Ҷои обод аст рости гап. Элони дуюм мегзарем. Боз рафтем дӯстон ба тарафи Навкан. Тарафи Навкан дорем. Ба ин тараф ҳам дӯстон шумо метавонед ки хонаро рафта бубинед. Ва касоне ки айни ҳол дар Деҳқонбозор қарор дорем мардур азиз, яъне ки таксиёи Навканам то Канечкаша мебарад, яъне давҷа ҳам таксиё ҳастай. Бардори Кӯлобуда шумо иҷора сатвоси худтон медонед. Фирдавсӣ дар Навкан аст, маҳаллаи Навкан мегӯяд. роҳҳо дӯстон обод аст. Шояд ки худтон дида истодаен. Дӯстон, ин ғавғое ки шумо айни ҳол шунидед, ҷиянчом омаги рости гап хона ҳама хона пур аз меҳмон. Дар ҳаққишон дуогӯ бошем бардор азиз. Хулоса тамошо кунед навори имрӯзаро хитон. Ба ҳазур бошед. Лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. Ва касоне ки агар бошад чунин хонаҳо метавонед ки дар рақамҳои рӯи навор буда муроҷиат кунед. Мо дар хизмат шумоем. Исбеду дар Рачкараби. Бия ка хатим. хонаи аввале ки дӯстон, яъне ки хонаи калон ки айни ҳол таъмир рафта истода буд, башти бушидаги бардор азиз, холи як уборка карданаш мондааста халос. Ана ин дар маҳаллаи Навкан гуфтем дӯстон. Ҳамин ҷо 7 сотиқ замин дорад, 3 ҳуҷраи дигар. Ана ҳамин рақамҳое ки гузоштагиам бардоро, ҳамин ду хонае ки имрӯз пешниҳодтон кардам, ҳар даш аз ҳамин як апа ҳастай. Дада ҷо ростига участка доштааст апамон. Яъне ки имрӯз зурм омадай мегӯяд чикор кунем, баъд савдо кунам хонаро, мазам нест, аями сабаб хонаро ба фурӯш гузоштанд. ӯ хона бардоро 150,000, нархи ин 3 ҳуҷра ага бошад 300,000 сомонӣ. ду то рақам гузоштагем +992 918 19 76 42
و پلوس 7 985 782 79 21. анайда боша ватсап дорад, метавонед ки прямой шахсоне ки дар Москва ҳастанд занг бизанед. Сага бинем бардор. Хонара нигоҳ бин мекунам. Хонаи дурмадорон ду тайга ака. Эҷа. И хона чанд ба чандан? Хона майдан ака. Я 6 васия. Аха. Будрем. Медрам. Не тайга 3 васия. Дайвех. Баняш дурмушда. Азяка. ремонт хулоса гап оддӣ ака. Хай. Вай нест. طرف قسمتی حمامی درنی اینجا قسمتی کوخنی طرف تو اول خانه дӯстон, расидем ба анҷоми барнома. хоҳишмандам як донаи лайк ва обунашидан фаромӯш накунед. инам хеле хунок боша, агар дар кадом нуқтаи ҷумҳурии хидматгар набоша бардоро, метавонед ки ба ман муроҷиат кунед, мо рафта аз наздик видео мекунем. хулосаи гап бари бинандагон пешниҳод мекунем. ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед. навора тамошо кардем аминатдор. то навраҳои оянда худоёр мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.